салому алейкум бародари азиз, салому алейкум ба кулли мардуми мусалмон. Бародари азиз, имшаб ба кулли мардуми мусалмон ва алалхус ба мардуми тоҷик як хушхабара и хирсандӣ иншоаллоҳ мешавад. Фақат дастгирии шумо бародар дар коре ки дар ҳаққи бародармон Нурулло Алиев дуо кунем ки худованд ҳамеша пирӯзӣ кунад, сарбаландии мардуми тоҷик ва мардуми мусалмон шавад. Ба ҳамин хотир аввалин боиш дар UFC ай бародари азиз, ҳама каса дар ҳаққаш дуо кунем ки худованд ҳамеша пирӯзӣ кунад, победит кунад, мақсад ғолиб шавад. бародаро чӣ қадар метавонем видеоро подписка кунем, шояд ҳамин бародар Нурулло Алиев бибинад видеоро. Бародарҷон, ба худат чӣ гуфтани Нурулло Алиев, бародари азиз, чӣ гуфтанем ки худованд ба ҳам қуллаҳои баланде бирасӣ ки ҳамеша номбардори мардуми тоҷик ва мусалмон бошӣ. Бародари азиз, ҳаматон хоҳиш мекунам подписка кунем, шояд ки ҳамин видео дар лентаи ҳамун бародар бубурад, ҳам бибинад. бениҳоят хирсам шавад ки мардуми тоҷик чӣ моро дастгирӣ мекунад, чӣ блогер боша, чӣ мақсад мардуми оддӣ ҳам боша, чӣ қадр дастгирӣ мекунад. Ба ҳамин хотир бародаро, чӣ қадаре метавонед лайк монед ва подписка кунед, фикро дар комментария бинависед ҳатман. Ба чӣ гуфтани он ҳастам бародари азиз, имшаб обязательно промои эфир мекунем. Ана боя на телевизор калон омодаги промои эфир мекунем, промои эфир тамошо мекунем канали Хайри Муҳоҷир. Ба ҳамин хотир бародари азиз, дар ҳаққи мон дуо кунед, иншоалло дар ҳаққи мон дуо кунед, худованд ҳар ки ҷое бошем иншоалло бо дастгирии шумо ҳастем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. худованд ёру мададгоротон. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.